Салом дӯстони азиз, салом бонувони азиз. Номи ман Сабрина, ман коргари компанияи Faberlic. Ман соҳиби бонусҳои назм мешавам, ҳар 20 рӯз пас соҳиби маошҳои назм мешавам аз тарафи компанияи Faberlic. Ина дар ҷойҳое ки хонанда шишта, ман бо ноутбук кор кардистам. Хай барои кора дар кора як телефон, як интернети хушрӯ, интернети соз и обязательно желание. Марҳамат, баъд шумо метавонед кор карда кати мо дар хона нишаста метавонед соҳиби маошҳои назм шавед, соҳиби бонусҳои назм шавед, соҳиби тӯҳфаҳои назм шавед аз тарафи компанияи Faberlic, соҳиби зиндагии хуб шавед уже наконец-то. Ина кори мода кор мекунанд духтарако ай 14 сола то занҳои калонсола, то занҳои 70 сола командаи мода ҳастанд. И кор регистрация бесплатна, обучение бесплатно, ягон вложение дар кор нест, пул наметен ягон каса, только пул получат мекунед, кор мекунед, соҳиби маошҳои назм мешавед. Ина вот это просто прекрасный шанс. Марҳамат, духтаракои азиз, биёрин кати мо кор кунед. Кора мо шумода подробно мефаҳмонем. Короче, кор бисёр фоидаҳо дорад. Ман ҳамаша ози наметавонам гуфта, барои ҳамин марҳамат дар рақамҳои болои экран бинависед, мо шумода кора подробно мефаҳмонем.